Бародари азиз, сози хубен, иншоалло. Бародари азиз, айни ҳол дар бозори Дубай ҳастем. Бародари азиз, се мошина дар реклама мекунам. Ҳамин мошина кадомиш махсус боша, бародари азиз, заказ кунем ба дили пир. Номро дар рӯи экран ҳаст, бародари азиз. Дар дига Инстаграм мондаги, бо ҳамаш дар описание ҳам ҳаст, дар комментарий закрепить мекунем ссылка ша. Бидурем, бародари, ба дили пир, бародаро, метавонед заказ кунед. Я якмиш, бародари азиз, ин Toyota Camry 6, бародари азиз, 2017, бародаро, моториш 2.5, бародари азиз. Состояние ш вообще киноги бада, идеально. Бо пеш дурушам вообще чисто, тоза, конкретный, бародари азиз, нигоҳ кунед. Вообще дурушам состояние ш, коробка, салон кожаный, салон вообще киноги, ҳама муд бисёр, ҳама чётко, лифт. Хулоса, состояние дурунаш киноги бада. Ихели состояние дар ҳамин Дубай мошина як дар як меяй тарик состояние. Ба ҳамин хотир, бародари азиз, даруни ақибшам чёткий, ҳама кожа й, бародаро. Пешакӣ бо мегумтон, кожа й пӯшам. Тамошо кунем, ягон намуд ё ремонт ё ки бугӯ ягон чиз мекунем, не, фақат мегири, чикор мекунӣ, бачаҷа, пайш мекунӣ. Дар Тоҷикистон боши, Душанбе, такси чорта як, сета як. Хулоса, инам темода беҳад мошинаи хубе барои такси, ки чорта як ҳам чиё. Ана иш, бародари азиз, Кемри 5, бародари азиз, 2014, моториш 2.5, бародари азиз, 111 пробег дора, бародаро. Состояние ишам чёткий бадай. Боишам мегум, дурунуш, бародари азиз. Кожаный салон. Кожаный салон, вообще автомат, ҳамаш ишам, ҳама состояние вообще киноги бадай, бародари азиз. И темашам ха ақибшам десни, Кемри шашам ба монанди Кемри 5, бародар, ақибаш хай десни хто вообще, бародари азиз. Ана ин мошин, бародари азиз, асос барои занако биге мешавад. Вообще мошинчаи майдааки, хушрӯчаки, киногияи мошинча. Ира масалан Тойота, бародари азиз, бисёртар информ мекунем, Витс меган, Тойота Витс, бародари азиз. Ин мошин мошини майдака. Як бор салонша бо нишонтон метиҳам. Салоншам вообще бомбай бадай, салонаш киногӣ бадай. Ҳамин духтарое ки мақсад бизнесменте, духтарое ки мина мисол, дурунуш ҳамаш мақсад автомата, чёткий бадай. Ана аю соз нишонтон метиҳам, бародари азиз. Бо ана чӣ ном дорам? Ана Toyota Vitz, бародар, бор дига, 2015, пробег 49 ҳазор, мотораш 1.3. Ҳами бӯи бензин хатиам мерава, бародаро, ҳам бензини бубкаш мерава, тамом. Вообще киногӣ баъд аз хема друм медрум бо тамошош кунем, бародари азиз. Нигоҳ кунем, бародаро, ҳамаш состояние ш вообще киногӣ, ҳамаш ба кнопка, дарош маҳкам, ҳама стил. Мошинча мошинчаи зура, ҳамаш ина нигоҳ, межиқиш, қафо, пеш. Хулоси гап, автомат стил, рулчаш майдачаки, зури баде рӯз, беҳад мошин. Ин мошин имина бароям духтарои бизнесменте, ки дар рӯи Тоҷикистон аст, неку духтарои салон, духтарои магазин, духтарои гуфтаи чи, имина барои духтаро беҳад мошинчаи хубай. Хай, бо бор дига мегӯм: Toyota Camry 5, 2014, мотори 2.5, 111 пробег дора, бародари азиз. Дуруншам ишан нишон додем, чи дуруншам. Хай, бор дига бояд дурунша бо нишон метем, бародари азиз. Дарунаш састаи ҳамаш лифт дора, бародари азиз, бо мегумтон, ҳамаш кнопка хати, ай рул, ай ишам, ай мошин, коробка. Вообще салон кожаный, салона тамошо мекунӣ, вообще киногӣ баде, бародаро. Ҳамин ха мегумтон, ки, бародари азиз, чикор мекунем, бародари азиз? Фақат ай шумо чиай номрои рӯи WhatsApp да занг мезанем, бародари азиз. Видеоро дроз намекунем. Номрои рӯи WhatsApp да номро аст, тоха WhatsApp мо кор мекунем, барои ки мо дар дар Дубай ҳастем, бародари азиз. Инстаграм. Ҳамин мошинҳо зиндест нест, ҳатто мошин бозари калона. Не только мои се мошин, любой мошине ки дар гӯяд, бародари азиз, шумо заказ кунед, иншалло. Мо мегӯем, тарафи Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон, Россия. Ҳозираша фақат як вариантай Қазоқистон роҳӣ мекунем, Алмато и Актабу, бародари. Як ҷо меоед, мегиред, аз тамош кунед, мебаред Россия. Бачаҳое ки дар Россия ҳастен, Кемриои панҷ, шаш барои такси айни ҳол ганда зурай дар дуруни Россия. Бо мегӯм, ки ай дуруни Россия ганда аи нархҳо арзон, чем дар дуруни Россия худш мехарем. Пробег ошон камай, такси задагӣ нестию. Хулоси гап, кадомеда дар кора, номрои рӯи WhatsApp дорем тоқа ё ки дар Инстаграму бинависем, ман ссылка шам мемонам, бародари азиз. Фақат шерои нар як хизмат дар шумо ҳамин хай, бародари азиз: видеода лайк мемонем, поделиться мекунем дар WhatsApp, Имо, Телеграм, любой сайто дорем, поделиться кунем, паҳнаш кунем. Шояд бародарои мошинхарда и варианти арзон айҷа мо меоемтон, мероитон мекунем. Аллоҳ ёру мададгоратон боша, бародари. Як чиз, компания номаш Леон ай, бародари азиз. Ана компания Леон 003 К. Инстаграм боло да ҳаст. Ина Инстаграм поиск ки меброя. Дар ҷама ссылка мемонам, группаи WhatsApp. Ҳар рӯз нем ки миём, мошинара съёмка мекунем, дарун, берун, любой ҷа мемонам. Дар WhatsApp мо, дар Телеграми мо бидунед, кунед. Ҳар рӯза ай 5 то 10 мошина мепартом, тамошо кунед, кадомаш маъқул мешавад. Бо нархҳои арзон ҳаракат мекунем барои шумо роӣ кунем. Аллоҳ ёру мададгоратон бошад. Фақат ҳамин хабаргу шерои нар чикор мекунем? Лайк меҷиқем, поделиться мекунем. Ҳар як мошини шумо дар кора, дар фикр, комментарий бинависед, хеле мошинаро бисёртар реклама кунем. Шумо интерес доред, дар комментарий бинем, комментариятонро мехонем, ҳамон мошинаро бисёртар реклама мекунем. Аллоҳ ёру мададгоратон. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.